Аввалан ассалому алайкум мегӯем бар тамоми бародарон ва подписчикони канали Автолайф. Чӣ хел ҳастем бародару, соз ҳастем, хуб ҳастем? Умедвор ҳастам, ки ҳама каса сиҳат саломат ҳастем ва имрӯз рӯзи шанбе аст. Қарор дорам дар мошинбозори Душанбе ва якчанд мошинои беҳтарина ба навор гирифтагием ва ҳавоам бениҳоят гарм аст ва мо афсӯс ки шапкама бигӯм фуромӯш кардем. Рӯз чӣ гап гармай, дига ҳами камкам ҷои суягиёда съёмка кардестем ва кӯшиш мекунем, ки мошинои маъқули шуморо ба навор бигирем ва ба сами ҳамаи бародаро мерасонам. Агар шумо бихоҳед аз Америка мошин заказ кунед ё ин ки запчасть равон кунанд, кадом намуди молу маҳсулоте ки ба шуморо дар кор аст аз Америка, акай Умед ширкати Таҷ Глобал дорад дар Америка. Таги чанд сол аст, ки корро фаъолият мекунанд ва ба шаҳри Хуҷандам борошона чанд борши равон мекунанд. Шумоам метавонед кадом молу маҳсулоте ки маъқулатон аст аз Америка барои шуморо бо нархи арзон равон мекунад. Номраи акай Умеда дар рӯи экран мемонам, метавонед ба акай Умед муроҷиат намоед. Ва дар магазини автоаксессуари канали Автолайф бародаро якчанд молҳои ороишӣ нав бо овардем. Бародарое ки чехол заказ кардагӣ буданд ё ин ки дигар чиз заказ кардагӣ буданд, борои шуморо равон кардем. Бо бори навам овардагием, метавонед шумо заказ кунед бародаро. Номерҳои магазини канали Автолайф дар рӯи экран аст. Тамоми молҳои ороишӣ барои мошинҳоро дорем бо нархи арзон барои подписчикои канали Автолайф. Саломат бошед, Худованди меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Бародаро ки бисёр км6 пурсидагӣ будем, марҳамат на барои шуморо состояни хуб шоистагием. Солуш 2018, объём 2,5 бензин, хуб Америка СК. Ҳуҷҷат тонировкаш солона. Салон шаг мегирем, салон шам як тамошо кунем. Давор шаг бикунем. Як салон шам як тамошо кунем. Обогрев лифт. Пробегиш 48 000, автопилот, хуб автомат, хуб монитор, кондиционер, хуб режим спорт. Тарафам мегирем, тарафам тамошо кунем. Хуб, нархша бародаро $25 000 мега, бо муомила дорад. Номра акара мемонам. Хуб, занг мезанем, бо барои шуморо бештар маълумот метиҳам. Харидор бошем, бо мошина ҳамин айпеш мебинем. Номро телефон табгу ака монем. 3 0 3 0 88 55 01. 88 55 01. Занг мезанед, акао барои шуморо бештар маълумот метиҳад. Салому алайкум бародарҷоно, ки ба сафедшавии пӯст, яъне пес меган, танқисӣ мекашад. Мана бародарҷоно, мо барои шумо ро овардем. Дар моҳи шарифи Рамазон мо дар шумо як моҳ скидка, тахфиф яъне эълон мекунем. Мана метавонед дастрас кунед барои сафедшавии пӯст, пигменту таблетка ва маз. Инчунин барои касалиҳои псориаза маз, собун, барои ревматизм, буғумдард, мана намудо ҳаста. Инчунин барои угри, доначаву наракҳои рӯя гум кардан, отжими рӯя гум кардан, ҷинҷ мезананд ку, барои ҳамуно метавонед дастрас кунед. Ва инчунин шумо метавонед аз ширкати мо дастрас кунед. Номеро дар поёни видео. Як моҳи Рамазон ба шумо тахфиф эълон мекунем. Хуб, ина бародаро, омадем як рӯз дига. Як чанд бародаро ҳами Астраҷоро пурсидагиянд. Бисёри бачаҳои ёш ҳами Астраҷо дар бисёр бигем. Ана ҳавас доранд ва гуфтанд ки нарх навоям састани хуб ша бифаҳмем. Салом алейкум ака. Ва алейкум ассалом ака. Чӣ хел чизи саломатӣ нас кор бурод соз. Шерона алло ака, хеле чӣ хеле. Меша хеле нарх нав чӣ хеле аст таҷура. Я ака 2002 тонировкаш як сол, ҳуҷҷатш як моҳ. Ира чанд сум гуфте сабаше? Я ака кондиционерш кор мекунад. 2002 сол бензини холия бра. Родной свет ҳам хеле? Родной свет ҳам хеле. Автомат ай коробка аст? Автомат коробка. Коробка автомат даст. Кондиционер ане? Кондиционер кор мекунад ака. Кор мекунад DVD. Тонировкаш як сол. Чӣ хеле састани ами? Састаниш ака задагишта ҷавоб. Хадавоиш. Хадавой, падавой ҳама мотор, паторш масла намехӯрад. Бензини холия. На моторш ҳам бигирем мумкин ака. Моторш ҳам бигирем. Моторш ҳам як бигирем. Я мотор шам як ним бародаро. Инжектор. Мотор инжектор бензини холия. Расход чанд та дорад? Расход амруш 7 литр 8 литр. 7-8 литр расход. Чанд сум ака нархи бар? Ин 60,000 муомила мекунем. 60,000 бо муомила дорад. Вариантҳо алиш ҳаст фақат сума. Мошини нағз боша алиш мекунем. Мошини нағз боша меша. Иш ҳам ахта ака? Ира чанд сум гуфтеса? 52,000. Иш кадом сол ая? Иш 2000. Инжектора я? Инжектор бензини холӣ. 2000 сол я седаниш а? О, седан, астраҷи седан. Астраҷи седан. Бензини холӣ, ишам инжектор, акклиматор нав. Бо баллоно ҳам нав. Марҳамат, дарои электропакет, коробкаш механик, кондиционер. Ҳак якумгиш нисбати бо хубтар аст астаяниш. Ҳама ҷиҳата. Чанд сум акаи? 52,000. Барои бачаҳои муҳоҷир охам харидора ҳам ахир медонӣ ки муомила ҳаст, ҳаст, ане? Иншолло бо занг бизан арзонтар. Бо номери телефон абумонем. 904 904 29 29 10 10 30 30. Хуб занг мезанем. Чӣ дошти ака? Низомиддин. Акай Мирзомиддин? Низомиддин. А, Низомиддин, акай Низомиддин барои шумо раво бештар маълумот метаҳад, иншолло ки бо арзон кам метаҳад. Майли ака, паноҳ ба Худо. Марҳамат бародаро, хуб инак тайга Нива солуш 2013 ҳай. Бачаҳои даки Нива дар кор буд, марҳамат ам барои шумо ҳай. Чорта баллона тонировка кардага, уҷа тонировкашам бародар мегӯяд ки хичам бигем бучи дестай, қариб шидай бучавичам. Марҳамат нак салон шак тамошо кунем. Салон тоза, инам муро мондагиай. Мошин маълум ки тоза аст. Чорта баллона передок, акклиматор нав, объем 1.7. Хоб агар пешам бинем. Нархира ава качка қоқак? Не, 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 намехоҳам. На 65,000 мегӯянд, номеро 918 42 09 49 занг бизанем, барои шумо раво бештар маълумот метаҳанд. Хай бо нахтон дидем Нива рафт. Касоида ки Нива дар кора мошин тоза. Чанд сум ака нархаш? 65,000. Ҳоз сигар якду бародар бисёр Мерседесҳои Спринтер пурсидагӣ буд. Хайна бародар ҳам ҷои Спринтеро омадем, се та ҳастай. Ӯ дуташа соҳибош нест. Ҳами якташа соҳибаш ҳами ҷавдай. Наера ба хотири худ хай съёмка мекунем. Лини 48 гаштага ина. Солуш 2000. Чорта баллонаш нав, салонш бинед. Моторш панҷтагай мусо будааст Рексон. Як салоншам бинед. Аз сер, коробка механик. Моторш хеле расход надорад ка? Иншоалло, ака, надорад. Чанд сум гуфтестен, акайра? 80 гуфтестем, бо савдо мешавад. 80 ҳазор бо савдо мешавад. Номеро чанда? 934 42 14. Занг мезанед, бародар барои шумо бештар маълумот метар. Харидор бошӣ. Хоб, миёи мошина бо пеш мебинем. Соли 2000 механе.